Jungle. салом алайкум бародаро, чӣ хеле ки шумо дидестен дар канали Тоқи ТВ ва гуфтанем ки ин барномаи агар #4. салом алайкум азиз. хубӣ ака? барномаи агар дар худудози иштирок дорӣ ва ами шартҳои мо ба хабар ҳастӣ. бародаро да чӣ гуфтанӣ? саломат бошед, зинда бошед, подписаться лайка хайрхотиртон набуред. Сар Силка мекунем. боша поёнда хабарш бигиред. нигона киса поёнда силка нест. гуфтанем бародаро, чӣ хеле ки шумо медонед ва мо шумо да ваъда дода будем, барномаи агар #4 қатъи азиз Лилҷовид мешава ва ҳамун рӯзе расидае ки қатъи айзик барномаро бизгаронем. Кус бите агарота. тайёрӣ агаррот хай мегзарем. агар репа хондана ёд гирӣ. Тамом амха. дальчи Тамом бояд бита. ту ҷавоб бидӣ. Агар репа хондан ёд бигирам, реперист мешам. Чӣ мешам дика? репер меша. агар дар студият ховот бара бихези ки дар бард я мужик дар танажа тринашка ховае. Нашаш хала майка. отаи майка дар бард ховае. Худои рӯзан шонат то баб гӯ сахира. ай мегзарем сеюм агар да я ош наҳор ду бор бирай соҳиби туи хона буфаҳма сирт кунам. Ба худо шидаге. Шидагимон рафтам, бухурдем, бо омадем, кепка пушида қатъи ва омадем. чхеле ки гардак да я кучара полни я либос қатъи мегардим мера дим шоям чи. хай созана ки мегзарем и хели шидаги чи. агар далиф қатъи я мусафед рисмони. Агар мара савол. чиштад мекини? Не ха чахча мекинам мепурсимш каграм ем чихеле. Ягон бача ёш ягон де дабина сразу как-то интереснее шунаку акам совет давраи советӣ да чихели. агар он мусафед мезак дошта боша. Батл дамега кува сиёмш лолира. Лолира фарон мекини ҷавошам мепурсимам. ана ки мегзарем шашим агар мухлисот биган ки сарта калка. Не кал намекунам. Бара ки худам чи где-то ҳами 70% хушрӯй. 80%, 10% хушрӯ сара кал мекунам, 70% безе меча. қарздор мешавад хушрӯгӣ хай бача бояд хушрӯ набоша бача ҳамихел боша ранги мавҷуд. хай мегзарем далчи агар бой ташкил кунанд дар Россия бои Ҳабиб Қатӣ Нурмагомедов билеча бепул битанад мерай. Ҳабиб Қатӣ ки Нурмагомедов чи номуш қатъи фамилия ҷамъ надабуҷа. хай ҳамихели буд мошда доштан ки ти чӣ мегӯй ва фаҳмидӣ. мегзарем ҷошда дига агар хезе авлод файродат кунанд Мерон чӣ мерай. номаш ака номаш брата номаш. тамом мегзарем агари дигада анаҷада я агаре омадагие ки агар Саша Москва ягон теректа хонда дар инстаграмиш партия. Саша Москва вешна да прямой эфир номера мегираю баъди мара мемона рақс мекунад. О вешна я бар дромадам вайш я братан гуфти да амҷа чикоре кайста реп тирамониса чикоре дромадам гуфтим илтимос реп мара он халая мега ҷон бугу репотамон дистам фамиди сиси ки я ташнавис ке бача да ҷач коегли остак бро Коллегош? накина гуфтим хай мегзарем далчи агар ҳамид бига ки дига идеяи терек тамом метон ҳамид не илтимос сар меша ма зинда бош детай донтунун зепери идеят намедо. не зепер идея намеда зепер идеяро поддержка мекард поддерживад мекард ёрдам медад агар дар ҷои акай доди худо раиси рептиҷӣ мебудӣ коргарот қатъи чӣ хелӣ кор мекардӣ. хай мебинем вай вобаста мисли якум нами зилони фонаку гуфтес мемондуш дар замин ахбаторш мегаштем баъд оликото минусидам мегирифтон кайф мекардем уста куртои бепул бо ҳамаша оликото минусидам мегирифтон айрон мешидем. ана 11 агаре буд ки мо туда ами агарора гуфтем ва бародарое ки тамошо мекунанд барномаи агара ва медонанд ки мо кам агарора мегем ки барое ки дар иҷа бояд гапи дигаи агар хит кардам ки мада 50 намеғалта. тамом мегзарем ҷа бояд переходе ки чӣ хеле мешава монтажёрмон манчо медона худаш яки намемона явира намемона либида мегзарем медона. бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳади Қазоқистонро доред ба шумо ширкати як бародари тоҷикро тавсия медиҳем. метавонед ба ин бародар муроҷиат кунед ва шуморо аз ҷои даркориятон рафта мегиранду худо хоҳад
соқ саломат бурда аз сарҳад мегузаронанд ва оварда ба ҷои даркориятон мемонанд. Ногуфта намонад ки мошинҳои ширкати ин бародар нав буда, соли бароришашон 2019 мебошад. Ин бародар дар ин кор таҷрибаи хуб дорад. Метавонед аз номи канали Тоқи ТВ гап занед ва ба шумо тахфиф хоҳанд кард. Иншааллоҳ ки соқ саломат бурда ва зуд кори шуморо ҳал мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экран. мегзарем бародаро дуюм даври барномаи агарда. чихеле ки шумо медонед дар ҷа 4 та варақе ҳастае ки ҳар якташ Эсхата экспресс плейт. нахон ёд нагиранд дигаро. Ана 4 та гапи чапи ҳастае мебардора агар секрети айзик боша мақсад я секрети хичам мега. Агар уҷада бо мо яда чизаке кушка даем ки я репша ба мо оҳангаш чизе навистагия ҳаму хеле бояд бихона. Дигари савол дамай чорумгиш я чалапостиам хеле дастишдам мезанем. Ҳозир Чи ба мебинем дасти ки мада дастира не? чӣ ба дасти мада мезанем барномаи мада. Чи ба мара фаҳм мекунӣ бо мара безадай те чи хеле барномаи. барнома ба ҳави қизиқаи мақсад мухлисон мехоҳанд ки азиза бизанем и ай бахтит мебинем да. Чи беам инуд? Бехе мекунем ха. Я варақчаи дига мо 5 та бушава. Я та дига жаба престира пробивад мекунем. Мешава? Ашкан назани. Акун Пресс гӯё ма пресс дорум намешава бародар. Фреб наки бародар. Тайёрӣ? Аник накарди ёли? Не ин хебе алик малик буги ҳамаш ячия. То дигариш накарди? Гӯё. Беха эсхаташа намегирем намҷа 500 хишун нависага фаҳмидӣ? Ира бигирем ага бой метим ранги шотам батла ва бой мети ки 500 метанад мерам утишитиним плиз. Инҷа маблағ бо рақамҳои маблаға мегирем. Чия? Я секрета. О аҷоиботи баъд я секрета. Маш да доштум ки яке ҳаму ду мисра шере ки ҳастай мо хумон навистагие меши ба оҳанги ини треки хитае. Ва я эҳтиёт кун ҳам хеле буд. Мо дигаш кадаги будем. Хай нагирифти агане медиди да? На ғалти. Ба дамш мегирифти. Хай ҳозир я секрет мефаҳмем ай азиз. Секрет чи секрет? Секрет надорум. Ман одами откритиюм. Секрет ай гудакӣ мешава. Ман калонин да секрета надорум. Ай кӯдакит мешава. Магазин дозди даромадӣ қапидан даму. Не хай секрета неста яма қапидан мохсера. Гиҷир секретера. Хай ягон коре када бошӣ ки мақсад Ай ба охи ура бугӯй бахт. чикор кардаги будӣ? Занам мефаҳмам чи. Экшам. Короче я рӯз майда ёш будим да майда бадан набудим. Я рӯз ёш будӣ майда будӣ. Я рӯз ёш будим майда будим. Хунук буд ҳаво. Шав буд. Баъд адри машқаш будим гӯш кӣ. Бояд 33 да мефаҳмадим гае ку. Машқаш ними духтари хушрӯ дидим фаҳмидӣ. Да тако степени да назарам хушрӯ тофтага хатиш то корвона рафтагим то хонашон рафтагим. Дарозашона дидагим бо ҳамҷа хеста омадагим. Туман буд? Не хашав буд хунук. Тамом дига хеле секрет надорем. Ман беақлӣ кор кардагим да. Ман гуфтум ягон кори тен чида буд мумкин уҷа ягон брасок шапак чид ки не. Не ти хақафо ҷанг манияко беақло кунем рафтам бе ҳичи. Якинам ҳеҷ када нагуфта будиш ту ҳами қарӯза? Не вообще. Хайсо. Хайсти чӯ хонато миём шав. Ам хеле гуфтӣ? Не занам яке агар чӯ занг дизам бра. Хе биё аҷоибот. Мегзарем бародаро ҳамун гапи чапе ки мақсад гуфтаним бародаро айқафои касе рафтен. мекунем хай. Ятан интерес нашид. Назани ҳозир савол дама боша. Хаҷ кунам Хай биё мекунем. ята дига ое ки мақсад. Биям 500 проигрыш қат тамомш кунем а. Савол ба фави. Заб кор кардӣ братан. Албатта да савол доштум. Чӣ буд саволи ма? Хонагиято медона ки ти индуки. Савол буд те ҳо ё не ду вариант Ай аст. филм нишон дадум. Не, саволи ма да ҷавоб те. Хонагиён медонанд ки ман индукам? Не намедонам барои ки ман индук нестам. Не, ҳо ё не. Хай не намедонам. Хай ду 15 аст ярд шиштун ништун. Гуфтанем бародаро агар айқафои кадом духтаре хестен рафтен да ҳеҷ кана гуфтен значи ду секрета фаҳмидем. Аё то наброя ва и буд барнома агар бо азиз. Азиз чӣ гуфтани бародаро да? Саломат бошем бародаро. Як комментариёро мебинам ба худо. Менависанд ки ҳами ғарибо набоша шумо чӣ кор мекунед? ҳами ғарибо мегем ку. Мо ҳами чизе мекунем барои бисёр бародаро мебинем бародаро мегӯед ҳаматон фаҳмидӣ мақсад духтароам тамошотон мекунанд ки хоҳарако аст я хоҳарако ҳам бигӯед. Хай на хоҳарако апаҳо бонувон модарон. шумо тамошо дорем ва бо барномаро ҷолибтар мекунем. Барномаи агар хештег 5 дат кунен.
барнома дар Тоқи ТВ ай. Подписаться ва лайк ҳаё дод на бро. Канал мадам подписаться кунем, фақат айда не. Канали дам подписаться кунем. Пешравиё айра хуб мешава, барномаи нава интизор бишен. И буд барномаи агар. Хайр. Audio Jungle. Audio Jungle.